ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар Гипразем қарор дорем, заправкаи Тоҷирон. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва худи Гипразем. Дар инҷо маҳаллаи Навобод, инҷо бошад худи ҷои кариҷкаи маршрутка ба автобусҳо ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Сино. Бисёр бад гап мезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мағозаҳо ҳаст. Дар ин тараф ноҳияи Фирдавсӣ, дар инҷо ноҳияи Сино, граница мебошад. Хонаи фурӯшимон дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. Дар ин тараф камтар поён мерем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон иборат аз 2 сотиқ замин, 6 дар хона мебошад дӯстони азиз. бинои 2 ошхонаga боз такхонаам дорад. Дар умум 135 метри квадратӣ мебошад 2 ошхона ва такхона. ҳавлии нав аст дӯстони азиз, бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест дӯстони азиз. хонаи нав бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил мебошад, маҳаллаи Пахтакор. не чӣ қадар фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, бинои асосӣ дар 1-ум ва 2-ум ошхона 3 дар хонагӣ ҳаст дӯстони азиз. дар умум 6 дар хона ва боз дар такхона 1 плашаткаи калон ва ошхона ҳаст дӯстони азиз. таъмираш нав мебошад. даруни бино тамошобинони гиромӣ, инҷо 1-ум ошхона, 1-ум ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳамом, 2-ум ҳуҷра, 3-ум ҳуҷра, зинапоя барои баромадан ба 2-ум ошхона, зинапоя барои фаромадан ба такхона ба поён. 1-ум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳамом термакс ҳаст. боз дар берун ҳоҷатхона ҳаст. 2-ум ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин бошад 3-ум ҳуҷра дӯстони азиз. чӣ хеле мебинед, хонаи нав таъмир кардагианд. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. ин бошад 2-ум ошхона. дар инҷо балкон аст дӯстони азиз. ва дар инҷо 4-ум, 5-ум ва 6-ум ҳуҷра. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид ва мағоза дар наздикии хона қарор доранд. ва ин бошад охирон ҳуҷраи истиқоматӣ тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. акнун мефароем ба поён. дар инҷо дӯстони азиз, дар такхонаи бино ошхона кардагианд. ҷои ошхона мешавад ва бинед чӣ қадар як плашаткаи калон аст. метавонем ба ҳазур ҳамчун ба ҷои мештагӣ табдил тиҳен, як ошхонаи калон кунен, ё ин ки дӯстони азиз метавонем перегородка кунем дӯстони гиромӣ ва як ҳуҷраи алоҳида шавад. инҷо ҷои ошхона, чӣ хеле мебинед, дари алоҳидаам дорад дӯстони азиз. аз берун 2 дар дорад, аз берун дари алоҳида ва аз 1-ум ошхона поён мефуроед. ман ҳамин гуна нақша ҳаст дӯстони азиз. ошхонае дар такхона кардагиам. нархи ҳавлӣ бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7027 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 2 сотиқ замин, 6 дар хона дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Пахтакор, тарафи Гипразем.
мактаб, масҷид, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ҳуҷҷат 100%, бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳавли нав аст. марҳамат дӯстони азиз, фурсати хубро аз даст натиҳед. ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар ватсаби ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.